Иша 1,5 ҳазор, 1,600, иша 1500 мега, иша 1600, бародаро. Ҳардуш қишқорам, ҳардуш қишқорам, бародаро. Иша 1,5 ҳазор мега, уша 1600. Ушам да конкретный харидор боша, мега, 1,5 ҳазор мешавад. Бозорда як ҳазору садш кан додагиш нест, дақиқа кардаи санаш, бародаро, дақиқа намекияш. Бародарои, бозора 400 сомонӣ мега. Бозор ягон нарх кард? Бозор ягон нарх кард? Бозорда 3,50 кан додагишу нест, 400-ишу мега. Такаана ҳарсеш такача бастанд. Фарбияки соз 400 сумишу. Тоза фарбияка биша. Ҳарсеш ахтам кунӣ мешади, хоя я хоя нест. Ира чанд, гӯсфанда чанд кай? Ира 8,5, ҳашт, ира 3,80 метон. 3,80 я? Ёра мега, ҷой мешидагиш 3,80. Сеними кароси. И ҳашт, 8,5? Ҳашт. Ҳашт, 800 сумуш мега. Ҳафт, ҳашт. 78. 780 сумуш мега. Бародароиш, гӯспанда ёша 3,80 мега. Конкретный харидор боша, марҳамат. Ина, бародаро, гӯспандора. Ира чанд гуфтӣ? 1,5, 1,5 ҳазор сомониш мега. Иша ниёмха ё иша 800 сум мега. Ҳамаша? Гирака одам арқиши деса. Не, дида исосака. Серка дорем, ака. 1200. 1200 сумш мега. Иш чи? 900 сум калбуз. 900 сум калбуз. 8,5. Иша 850 сум мега. Ваёша 900, дуташ 1000 суми. И дуташ 1000 сумия, иш 900. Ина, бародаро. Қандат мегирад. Нархи наво. Боз ёд. Бозор сиём кардем. Ина, бародаро, қишқоро қанча булди? 18. 1800 сомон иш. Бозор ягон нарх кард? 1,5 ҳазор. 1500 кард, додагиш нест, бародарои, қишқори сфеда. Иш чи? Иш солуқа. Солуқ. Иш солуқ чанд сомон? Буғуза, ака. Буғуза чанд сомон? 2000 туман. Ира 2000 сомон дига. Ира бозор чанд кард, ягон нархш кард? 16. 1600 кард, додагиш нест. Ба фикр омад, додаг Не, не. Додаш мегирсан. Ина гирифтам, бача будиги. Ира чанд? 15,5. 1550 сум. Харидаги. Харидаги ё 1550 харидаги, бародаро. Иш яка? Иш 28 мил, 2800. 2800 сомон мега иша. 2800 сомон. Ҳеч те худ худ диди будам, боле савло буди. Як дона ма қисма. 20 сум. Ман бисёр каломаш намекунам. 50 сум тек гириши. Уша чанд? Худат мегириши. 2800 сомонаш мега. Ира чанд кай, яка? 16. Чанда? Вай 1300 сомон. 1300. Нарай омода? Нарай. Қишқораи 1300 сомонаш мега. Уши? Уш солуқ. Ё солуқ. Модае мақсад? Чандай нархаш? Як се. Як се, як се. 1300 сомонаш мега иша. Чанд шид, ака? Ира 2800 мега. Тузда мемонӣ. Э, иш гавзан. И бузои худа чанд шид, ака? Чӣ мега ки? 1000 гуфтесам. 1000 сомонаш мега и буза. И дигариёши? 600-и? Уш чанд мети? Ёша 600 мега. У калонош 1000 сумай, ёша 600. 18 мега, то 200 сомон кард. Чанд, яка? Вале муҳаммад чанд? Ина, бародаро, қишқоро иша 1900 сум мега. Бозор ягон нархш кард? Чандш карака? 16 сомонш кари 1900 сомара. Иша? Ира чанд? Не, чандш мегӯй? 1800 сомон мега. Иша бозор оли ҳеч караги нест. Ира 1800, ира 1700 сомон мега. Қишқорам сомош. Ира чанд кай ака? Чандш кай? 1100 сум. 1100 сум. Бозор ягон нархш ка? Не, мардум 1100 сум ка, ман 13 мегӯям. 1300 сомонш мега, бозорда 1100 шка. Ё наре мода? Ин мода солиха. Гӯспандай бародаро, мода. Ина бародаро қишқор 3300 сомонш мега. 3300 сомон нархш. Бо савдо мешава, ай? Савдо мешава. 3300 мега бо савдо мешава. Туя думба думба. Думба. 3300 сомонш мега, мега бо савдо мешава. Ина бародаро бузора 650 мега бо савдо мешава. Бузора 650. И гӯспанда чанд кай? И 14 гуфта ака муомила мешавад. 1400? 1400 сум мега. 1500 муомила мешавад. Савдо мешавад. Иша 1500 сум мега. Иш ишқора. Иша 1500 сомон мега, мега бош савдо мешавад. Иш 1400. Иша 600, бозора 650 мега. Ёр бозор ягон нарх кард? Бузора. Чанди шукан? 500 сум. 500 шукан додагиш нест. Иёша чи яка? 1200 шукан додааст шу. Бародаро. Ё ҳар душ қишқоро на? Бародаро қишқоро. Чанди кай нархоша? 1700 сумӣ. Наметиҳад? 1700 шукайс аз мои савол. Я акам 1700 шу мега, додагиш нест. Дувоними шу мега. Хада дувоними шу мегӯ ака? Хадаш хадаш 2000 шу мега, хадаш 2000 шу мега бародаро. Нарх навоқ. Ина бародаро бизакҳои ёшак нархоша 400 мега. Нархоша 400 мега. Бо савдо мешаванд. Бозор чанди шукар ака? Бозор ҳар хел кариса. Не, тақрибан 350 кадам. Не, ёра 350 кам бародаро додагишу нест. Нархоша 400 мега. 5 та бизак дора. Нархоша 400 мега. Савдо кунӣ ака, беташвиш. Бародаро иш қишқорай. Ира чанд гуфти ака? 1400 сомонаш мега қишқор. Қишқори фарбӣ сода 1400 сомон. Ишам қишқора модая? Гӯспанди мода. Иша чанд гуфти? 1200. Модаша 1200 сомон мега. Иш чи ака? 1300. Иш наре мода? Модая, ишам модая 1300 сомонаш мега. И бизак чи? Бизак 550. 550 сом бизака мега. 550 сом биз. Ҳо, бародаро, бузора иша чанд каи? 900. 900, яхша 900 сомон мегам. Иш чи? Иша 1400. Ин нара ё? Модана? 1400 сомон иша, уша 900. Ин бозор ягон нарх ака я 1070 сум кай наметия? 1070 сум наметия. Hep var olsa. Hep var olsa.